дар рӯзи дуюми чемпионати Осиёед ба ҷудо миёни Наврасон ки дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷараён дорад, ҷудокорони мо дар вазни 73 кило дурахши хуб намуданд. ҷудокори навраси тоҷик Муҳиддин Асадуллоев дар вазни 73 кило бо мағлуб кардани Арсен Анарбекови қирғиз ба финали чемпионати Осиёед ба ҷудо миёни Наврасон баромад. дар финал Муҳиддин бо соҳиби майдон Азамат Облоқулов ки намояндаи дигари кишвари мо Аминҷон Абдуҷалилзодаро мағлуб намуда буд, даст ба гиребон шуд. дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ варзишгари тоҷик аз як имконияти мусоид истифода намуда имтиёзи вазари кор кард. аммо бо гузораи ҳамагӣ як дақиқа варзишгари ӯзбек пас аз иҷрои як ҳамлаи бобарор ва зари ҷавобиро ба даст овард. 4 дақиқаи вақти асосии вохӯрӣ ғолибро муайян накард. дар дақиқаи дуюми голден скор варзишгари ӯзбек пас аз иҷрои як гусул аз ҷониби Муҳиддин Асадуллоев бо сар ба замин фуруд омад ки тибқи қоидаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо довар варзишгари ӯзбекро бинобар ғайри қоида амал намудан ҷазо дод. бо ҳамин тартиб Муҳиддин Асадуллоев ҷудокори навраси тоҷик дар чемпионати Осиё нишони тилло ба даст овард. варзишгари дигари тоҷик дар вазни 73 кило Аминҷон Абдуҷалилзода дар рақобат барои нишони биринҷӣ аз Ким Йонгминг аз Кореяи Ҷанубӣ мағлуб шуда мақоми панҷумро дар чемпионати Осиё миёни Наврасон ки дар Тошканд ҷараён дорад соҳиб гардид. лозим ба ёдоварист ки дар рӯзи аввали сабқатҳои чемпионати Осиё миёни Наврасон ду варзишгари тоҷик Лоиқ Қутбиддинов дар вазни 55 кило ва Ёсин Бобокалонов дар вазни то 60 кило низ соҳиби нишони зарин гардида буданд.